25 دکبر президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба шаҳри Бохтари вилояти Хатлон бинои нави маъмурӣ ва хобгоҳро дар қисми ҳарбии 3503 қушунҳои дохилӣ Вазорати корҳои дохилӣ мавриди истифода қарор доданд. Сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бо шароити фароҳамгардида дар бинои маъмурии қисми ҳарбии мазкур шинос шуда бо дастаи ҳайати шахсӣ суҳбат намуданд. бинои навбунёд бо назардошти меъёрҳои муосири меъморӣ ва талаботи махсуси соҳа бунёд гардидааст. барои хизматчиёни ҳарбӣ имрӯз бо иштироки бевоситаи пешвои миллат бинои нави қисми ҳарбӣ мавриди истифода қарор дод шуд. ин таваҷҷӯҳ ва ғамхории рӯҳияи хизматчиёни ҳарбӣ баланд бардошта масъулияти моро дар ҳифзи амнияти давлат, суботу оромии ҷомеа ва ҳимояи марзу бӯми кишвар дучанд мегардонад. ҷавобан ба ин ҳама ғамхориҳои пешвои миллат мо хизматчиёни ҳарбӣ ваъда медиҳем ки бо садоқати комил интизоми намунавӣ ба ватан содиқона хизмат намоем. ҳамчунин дар бинои қисми ҳарбии 3503 ҳуҷраҳои кории афсарон бо мизу курсӣ, таҷҳизоти зарурӣ ва воситаҳои алоқаи дохилӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. барои нигоҳ доштани солимии ҳайати шахсӣ ва обутоби бадан дар масоҳати 350 метри мураббаъ толори муосири варзишӣ низ бунёд ёфтааст. پس از ختم دانشکده انرژتیکی جمهوری تاجیکستان از روی اقتصادی به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان داخل شدم و از فرصت مناسب استفاده برده منتداری خود را به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم جناب عالی امامعلی رحمان میرسانم که بهر ما خدمتچیان حربی چنین یک بنای زمانوی با شرط و شرایط‌های عالی را مهیا و ساخته به استفاده دادند و ما خدمتچیان حربی را می‌باید در جواب به غمخواری‌های به واسطه جناب عالی محترم امامعلی رحمان بهر آمادگی و حمایت مرز و بوم وطن همیشه آماده باشیم و صادقانه خدمت نماییم زیرا خدمت به وطن قرض هر یک جوانمرد است. дар ин қисми низоми анбори нигаҳдории маҳсулоти кишоварзӣ ва полезӣ бо ғунҷоиши 100 тонна муҷаҳҳаз гардонида шуда дар он маҳсулоти хӯрокаи сарбозон захира ва нигаҳдорӣ карда мешавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ ва суҳбат бо ҳайати шахсии дастаи мазкур таъкид намуданд ки ҳушёриву зиракии сиёсиро ҳаргиз аз даст надиҳанд ва донишу малакаи касбиро ҳамеша баланд бардошта барои рафъи ҳолатҳои ногувору фавқулодаву ғайричашмдош ҳамеша омода бошанд. барои мо сарбозон боиси ифтихор аст ки имрӯз чунин бинои маъмурии замонавӣ барои мо ифтитоҳ гардид. ҷавобан барои ин ҳамаи ғамхориҳо мо ваъда медиҳем ки содиқона ба президентамон ва ба ватан хизмат менамоем. мероси аҷдодони ман тиллову симу зар набуд, мероси аҷдоди кӯҳан дорам ватан, дорам ватан. моро ватан нанг асту ном, моро ватан ҳарфу калом, моро ватан дол асту лом, дорам ватан, дорам ватан. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ёдоварӣ аз вазъи мураккабу пешгӯинашаванда ки дар минтақа ва ҷаҳон ба назар мерасад аз роҳбарияти сохторҳои қудративу ҳифзи ҳуқуқ ва ҳар як хизматчии низомии воҳидҳои таъиноти махсус талаб намуданд ки барои ҳифзи дастовардҳои Тоҷикистони соҳиби истиқлол ва амну суботи ин сарзамини аҷдодӣ ҳамеша омода бошанд. баъди хатми донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шудам. хизмат ба ватан қарзи ҳар як ҷавонмард буда боиси ифтихор аст ки дар замони соҳибистиқлолии давлат бо чунин шароитҳои фароҳам овардаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мо ҷавонон адои хизмати ҳарбӣ намуда истодаем. тӯли 3 моҳ аст ки ман дар қушунҳои дохилии Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмати ҳарбӣ намуда истодам. бо миннатдорӣ аз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки барои мо сарбозон чунин шароитҳои муосири хизматиро фароҳам овардааст. шукри истиқлоли кишвар пораҳо бо ҳам шуданд, пиру барно аз сари нав ҳамдилу ҳамдам шуданд,
тоҷикони тоҷ бар сар баъди садҳо дарду ранҷ сулҳу ваҳдат хоста ҷозери як парчам шуданд. парчами мо парфишон шуд, миллати мо шод шуд, бо талоши сарвари мо мулки мо обод шуд. фаъолияти босамари мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот дар ҷомеа ҳаётан муҳим буда муваффақияти кормандони ин сохтор ба кордонӣ донишҳои мукаммали зарурӣ аз ҷумла сиёсӣ, оперативӣ ва фарҳанги баланди муносибат бо мардум вобастагии амиқ дорад. роҳравҳо ва гирду атрофи бинову иншооти қисми низомӣ мунфарш карда шуда, атрофи он бо гулу бутаҳои ороишиву ҳамеша сабз зеб дода шудааст. дар қисми ҳарбӣ ҳамчунин хонаи дидорбинӣ бо пайвандон ва манзили истиқоматии алоҳида барои сарбозони оиладор мавҷуд буда тамоми шароити зист дар онҳо муҳайё гардидааст.